дар ҳаёти ҳаррӯза мо муошират мекунем бо ҳамдигар. Дар ин ҳолат донистани якчанд фактҳои психологӣ ба мо халал намерасонад. ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. вақте ки мо психологияро медонем, шарики худро мо пурратар мефаҳмем, суҳбатро мустаҳкам мекунем. мехоҳед донистан ки чӣ кор бояд кард ки шуморо одамон эҳтиром кунанд ва гӯш кунанд дар вақти суҳбат. ана ин 5 фактҳои психологӣ барои шумо кӯмак мекунад. якум, чӣ тавр бояд кард ки диққати дӯстонро ба худ ҷалб кунед? номи одам ба монанди сеҳри ҷодаӣ аст. нависандаи амрикои Дейл Карнеги, муаллифи китоби чӣ тавр ба даст овардани дӯстон ва таъсир ба одамон, баррасӣ мекунад ки истифода бурдани номи шахс ҳангоми суҳбат аргументи хеле пурқувват мебошад. номи ҳар як шахс яке аз беҳтарин садое ки барои ӯ маъқул аст. дар суҳбат номи дӯстатонро ифода кунед, шумо дар назари ӯ хелоҳам меафзоед. дуюм, чӣ тавр бояд кард ки дӯстони шумо суханҳои шуморо ба тарзи ҷиддӣ қабул кунанд? ҳамон вақте ки ба онҳо шумо чизе мегӯед, шумо метавонед илова кунед ки инро ба шумо падаратон омӯзонд. табиатан одамон тамайюл доранд ки ба маслиҳати волидон бовар мекунанд. сеюм, чӣ бояд кард агар касе ба шумо дод занад? вақте ки ягон шахс ба шумо дод занад ё ки ҷуръат кунад, шумо кӯшиш кунед ки оромии комилро нигоҳ доред. дере нагузашта вай ҳам ором мешавад ва бо чунин рафтори бардуруғ ва золимонаи худро гунаҳкор меҳисобад. ҳатто аз шумо эҳтимол бахшиш мепурсад. чорум, чӣ бояд кард ки дӯсти шумо чизеро аз шумо пинҳон мекунад? назарияти наздик ба ҳама гуна иттилоот кӯмак мекунад. агар ҷавоби дӯсти шумо ба шумо мувофиқат накунад ё маълумоти пурра надиҳад, шумо метавонед дар ҳамин ҳолат оромона ба чашмони ӯ нигоҳ кунед. дар чунин вазъият хомӯшӣ барои дӯстатон на он қадар хуб мешавад ва ӯ маҷбур мешавад ки маълумоти пурра ба шумо диҳад. Ну и ладно. панҷум, диққат диҳед ба самти пойҳои одамон ҳангоми муошират. гузориши самти пойҳои дӯстонатон дар рафти суҳбат кӯмак мекунад ки муносибатҳои ҳамдигар ва эҳсосоти пинҳоншударо равшан кунад. агар шумо ба одамон муроҷиат кунед ва онҳо танҳо ба бадан рӯй гардонанд ва мавқеи пойҳои худро дар ҳамон ҳолат боқӣ монанд, пас онҳо ба таври равшан ба шумо муроҷиат намекунанд. бародарон, ин буд 5 фактҳои психологӣ. агар маълумоти мо ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва канали мо ҳатман обуна шавед ва зангола зер кунед, то ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. бо ҳамин навори мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем видеоҳои муфидро пешкаш кунем. сар баланду хона обод бошед.